ҳукми буса кардани мусҳаф савол буса кардани мусҳаф пас аз баландӣ афтодани он чӣ ҳукм дорад ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор мо ягон далелеро ба ҷоиз будани бӯса кардани мусҳаф намедонем аммо агар инсон онро бӯса кунад ҳеҷ боке надорад зеро аз саҳобаи бузург икрима ибни абуҷаҳл разиаллу анҳ ривоят шудааст ки ӯ мусҳафро буса карда мегуфт ин сухани парвардигори ман аст ба ҳар ҳол буса намудани мусҳаф ҳеҷ боке надорад вале ин амал машрӯъ нест ва бар машрӯъ будани он ягон далеле вуҷуд надорад аммо агар мусҳаф аз ҷои баланд ва ё аз даст биафтад ва инсон онро аз рӯи иззату ҳурмат бибусад ҳеҷ ишколе надорад ва ҳеҷ боке надорад иншолл таал